این ролик бо ёрии Adin XB сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистратсияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматики бонус ба шумо мегузарад. силкаш дар описиони видео. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали Душанбе шоу. ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинои фурӯшии хитона дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber-шда равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 147 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 14 мошини фурӯшии беҳтарин мошинои бародаро. то охирша тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. ай шумо як дастгирӣ бародаро, ҳам видеоро ба имотон одноклассниктон поделитса кунед. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, марҳамат, ин бародарамон Исматулло шуморо аз ҷои зистатон Москва ё Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон соқи саломат бурда меорад. мошиношон бо комфорти баланд Toyota ва Mitsubishi. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилие пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали Душанбе шоу гап занед. скидкам дорад. якум мошини фурӯшӣ BMW тройка, соли бароришаш 2001, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош танировкаш 7 моҳи дигар муҳлат дорад. кондитсионераш 100% кор мекунад, ходовой 4 баллон ҳамаш нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш 44000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 299000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. сарпарас видеороликҳои мо ҳамеша 1xbet мебошад. силкаш дар описиони видео бидроен. я бародаро, ай шумо дастгирӣ я шаташапак кунед, тамом. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош 9 моҳи дигар муҳлат дорад. 5 моҳи дигар танировкаш, кондитсионер, телевизор, самбуфер ҳамаша дорад. задник камера. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархш бошад 33000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 224000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ ростӣ намедонам чӣ хеле Opel ҳамин хел равон кардагиян. Opel, соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. нархш бошад 22000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 149000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka Простой, соли бароришаш 1994, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош то моҳи сентябр муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Канибодон. нархш бошад 24000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 163000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ
مرسدس سچکا ابیومنی соли барори 6999 абиоматор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад кондитсионер электропакет ҳамаша дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархш бошад 60 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 408 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед шашум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли барори 6997 абиоматор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ мошин айучот баровардагии телевизор задни камера самбуфер ҳамаша дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархш бошад 27 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 183 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ҳафтум мошини фурӯшӣ BMW тройка соли барори 6999 абиоматор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 28 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 190 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли барори 2010 абиоматор 1.7 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100% салонаш полник кожния мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаед айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 19 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 127 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед нуҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114 соли барори 2008 абиоматор 1.7 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мошин ягон камбудӣ надорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 22 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 149 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед даҳум мошини фурӯшӣ Opel Antana соли барори 2008 абиоматор 2.4 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш 6 моҳи дигар муҳлат дорад кондитсионер монитор задни камера ҳамаша дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 68 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 462 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед
11 мошини фурӯшӣ. Бисёр бародаро дар комментария нависта буданд ки ҳами мошини баланда, яъне ҷипора бисёртар ба навор гирем. Ина бародаро марҳамат. Mitsubishi Pajero соли бароришаш 2004, объем мотор 2, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. 4 баллонаш кор мекунад, передок дорад. Ягон камбудӣ надора мошин. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархш бошад 55000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 374000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 12 мошини фурӯшӣ. Jeep Musso соли бароришаш 2000, объем мотор 2.6, коробка передачаш механик, моторш дизельний, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. кондитсионер дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархш бошад 40000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 272000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сенздаҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti соли бароришаш 2004, объем мотор 1.6, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 24500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 166000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чордаҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G дар кузови хечибек. соли бароришаш 1999, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 238000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. хайр, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то видеои оянда, бародарони ғариб.